ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Наимро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ки дар ин кор чанд сол кору фаъолият дорад. агар шумо дар дигар шаҳрҳо дӯстони азиз бор доштагӣ бошед ва боратон агар аз 1 тонн бисёр бошад, боратонро аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад ва ба тамоми ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон ҳам мекунад. аз ҷумла Душанбе, Кӯллоб, Хуҷанд, Қурғонтепа, ҳамаи ҷои Тоҷикистон равон ҳам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, муроҷиат кунед. ширкати Акай Наим дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обушорон, кӯчаи Деҳқонобод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хона дӯстони азиз, дидеси мақсад бо хишти лои бардоштагӣ, кришаи пӯшонагӣ, дара тиреза часпондагӣ нестай. Обу сфедам проблема нест. обу сфед ҳаст дар наздикияш. нарша дӯстони азиз 200 000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо Насимдеҷи Салом масонад, боз арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Ҷиргатол, 5 дар хонаи 19 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, 5 дар хонаи ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. ина хай дӯстони азиз, ҳиҷаша бинед. мисол чӣ хел калони хушвай ва мисол 3-4 тонна мева медиҳад. 80 дарахти мевадиҳанда дорад дар ҳамин заминаш. дӯстони азиз, 110 та тирак дорад. ар барои сохтмон тайёр мебошад ва иваз карда мешавад. ба ягон сехонака дар шаҳри Душанбе иваз карда мешавад. дӯстони азиз, мисол хона нархеш бо маслиҳатай. 5 дар хона ремонти замонавӣ, медорой фақат зиндагӣ мекунед. 19 сотиқ замин барои деҳқонора заминшам бениҳоят калони хушвай. дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед. дарун берун ҳамаша камера кардагиай. бания, мисол ошхона, ҳама ҷо камера кардагиай. инеҷа ошхонашай. даруни ҳама ҷоро хусусан камера кардагиай. кӯхонаи алохона, бания, оғил ҳам дорад. 80 та дарахти мевадиҳанда дорад ва мисол дар як сезон 3-4 тонна мева мисол ҳосил мекунад. дӯстони азиз, 110 та тирак, яъне ки ар барои сохтмон тайёр мебошад. иваз карда мешавад ба ягон мисол хонаи дар шаҳри Душанбе будагӣ. нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат. марҳамат кунед, номери ватсапаш монагӣ, занг бизанед. маълумотро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ мегуфтед. марҳамат кунед, як замини фурӯшӣ бо нархи арзон мебошад. қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб, деҳаи Гулбоғи 1, 6 сотиқ замине. нархша 40 000 сомонӣ мегӯяд. хулоса дар наздикияш дӯстони азиз мактаб ҳам дорад. светам ҳаста бодро. мисол аз ҳамон одамое ки дар баршон ҳастанд, мисол зиндагӣ кардистанд, ҳамсояи хуб ҳам дорад. нархи замина 40 000 сомонӣ мегӯяд. номери ватсапшон 981 61 61 17. занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари заминро аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, чорумин эълони мо ана мисол хона дар шаҳри Душанбе қарор дорад. маълумоти пурра ба мо додагӣ нестанд. ба камида ки мисол маъқул кишид ами хона 5 дар хона 4 сотиқ замин, дарвозаи калони хушрӯ часпондагӣ нав, 4 тарафи хона маҳкам, 5 дар хонаи хушрӯ дохтагӣ. нархи хонаро 200 000 сомон меояд. касоне ки аз шаҳри ваҳдат хонахар бошед, маълумот кунед, нархаш 200 боз савдои хуба мешавад. нашоди документош ҳамаш 100%, оби свет ҳам дорад. номерҳои ватсапаш мондагӣ. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо ана хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Ҳилолӣ. 6 дар хона бо хишти пухта бардоштагӣ ва заборашам бениҳоят мисол забори хушукадагӣ. 4 тарафи хона маҳкам, 6 дар хона 5 сотиқ замин. дар наздикии хона ҷамоат, садиқ ва мактабам ҳастай. даруни хона полни евра ремонт кардагӣ. кадиме ки аз ноҳияи Хуросон хонахар бошад. дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. ноҳияи Хуросон, ҷамоати Ҳилолӣ. дидесен хай дӯстони азиз, мисол хона чӣ хел ремонти хуб кардагӣ. ҷамоат, садиқ, мактаб дар наздикиаш ҳастанд. нархи хонаро 360 000 сомон мекунад. боз муомила дорад. дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш мондагӣ. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, квартира, дар ватсапи сурат ва маълумоташ равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ана дӯстони азиз, кадиме ки аз шаҳри Ҳисор, яъне ки аз ҷамоати Шарора хонахар бошед, марҳамат кунед, як хона коробкаҳо бо диққат гӯш кунед. хонаи арзон бо нархи дастрас мебошад. хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабуз. 5 дар хонаҳо 4 сотиқ замин, хона бо симент блок бардоштагӣ, криша часпондагӣ ва дарадреза часпондагӣ нестай. кадиме ки ана бихараш шкатуршам дӯстони азиз як пара шкатур кардагӣ ва подвал ҳам дорад. нархи хонаро 170 000 сомон мегӯяд. боз муомилаи хуб ҳам дорад. номерҳои ватсапаш мондагӣ 901 09 90 50. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписа закунед. аз ки ҷое ки хона дар кардам ҳатман дар комментар бинависед ва интизор шавед. мо иншоалло ки ҳаракат мекунем дар видеои пага хонаи ҳамо гуфтагида мисол ба навор бигирем. хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километрда қарор дорад. 4 дар хонаҳо 6 сотиқ замин. нархи хонаро 435 000 сомон мегӯяд. оби свети постоянно ҳастай. соҳибхона дӯстони азиз, қайд карда ки илтимос аз соати 7 соат то соати 8 бегаҳа метавонед тариқи номерҳои ватсап, тариқи номерҳои мегафон занг бизанед. кадоме ки аз Федератсияи Россия занг бизанед, аввал вақти соата бибинед, баъдан телефон кунед. 4 тарафи хона маҳкама дӯстони азиз, ремонти хуб, 4 дар хона 6 сотиқ замин, нархи 435 000 сомон. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгири шумо пешаи мост. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.